раиси додгоҳи олии Тоҷикистон гуфт, ки гуноҳи сокини 80 солаи ноҳияи Рӯдакӣ Дониёр Набиев, ки ба 7 сол маҳкум шудааст, дар додгоҳ собит шуд, менависад Радиои Озодӣ. раиси додгоҳ Шермуҳаммади Шоҳиён гуфт, сокини деҳаи Гултепаи ноҳияи Рӯдакӣ Дониёр Набиев дар ташкили фаъолияти созмони экстремистӣ мутобиқи моддаи 307.3 Кодекси ҷиноии Ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуд. Калонсол будан шахсро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намекунад, таъкид кард Шоҳиён рӯзи 8 феврал дар як нишасти матбуотӣ дар Душанбе. раиси додгоҳ изҳор намуд, ки Дониёр Набиев аз фаъолони ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, ки дар қаламрави кишвар мамнӯъ аст, маблағ гирифта ба оилаҳои аъзоёни маҳкумшудаи ҳизби исломӣ интиқол менамуд. ёдрас мекунем, ки Дониёр Набиеви 80 сола 27 августи соли 2020 боздошт шуд ва 28 декабр додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе ӯро барои дастгирии моддӣ ба наздикони маҳкумшудагон ба 7 соли зиндон маҳкум кард. мурофиа паси дарҳои баста сурат гирифт. Набиев ба гуноҳи худ иқрор шудааст ё на, то ҳол маълум нест. خیلی دیر خبر یافتیم از اونه که یک برادری ما به خاطر آنکه به کسی کمک رسانیده است در بازداشتگاه قرار دارد. дар навбати худ дар сегменти тоҷикии шабакаҳои иҷтимоӣ нисбати ҳукми Дониёр Набиеви 80 сола барои кӯмак ба оилаҳои маҳкумшудагон хашми мардуми тоҷик коҳиш намеёбад. бобои Дониёра озод кун.